расман муҳориба дар вазни нимёна байни Висенте Люке бо рекорди 21-9 ва Рафаэл дос Сантос бо рекорди 32-14 аз саҳнаи 15 июл ба саҳнаи 12 август кучонда шуд. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравӣ канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. ҷангвари бебохти вазни 57 килограмми UFC Муҳаммад Мокаев гуфт ки барои ёфтани рақиб танқисӣ кашида истодааст. ҳозир барои ман рақиб ёфтан хеле душвор аст. вақте ки ман дар рейтинг набудум, ман Коди Дарденро дар муддати 50 сония шикаст додум. чемпиони LFA Чарлз Ҷонсонро шикаст додум. баъд Малком Гордон ва Жафел Филиоро шикаст додум. ҳамаи ин шахсҳо аз ман 10 сол калонтар буданд. ва акнун вақте ки ман дар рейтинг дар ҷои 12 қарор дорум, ҷангварони тоб бо ман ҷангидан намехоҳанд. онҳо мегӯянд ки ман бояд ки боз як муҳорибаи дигар гузаронам ва агар ки ман ҳатто боз ягон каси дигарро шикаст диҳам, онҳо боз баҳона кофта мегӯянд ки ман ҷангвареро шикаст додам ки дар рейтинг нест. масалан Манел Капе барои муҳориба бо ман розӣ нашуд. ӯ дар рейтинг дар ҷои 9 қарор дорад ва дар UFC рекорди ӯ аз 3 ғалаба ва 2 бохт иборат аст. аммо ӯ ба ман мегӯяд ки ту дар сатҳи ман нестӣ. ман чӣ кор бояд кунам вақте ки ҳамаи ин шахсҳо бо ман ҷангидан намехоҳанд? чӣ гуна ман дар сатҳи ӯ буда наметонам, дар ҳоле ки ӯро ҷангварони тоб шикаст доданд, гуфтааст Мокаев. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Мокаеви 22-сола рекорди 10-0 дорад ва дар ташкилоти UFC ӯ аллакай 4 муҳориба гузаронида дар ҳамааш дастболо шудааст ва аз ин 4 ғалабаи худ 3-таашро фавран ба даст овардааст ва бисёриҳо ӯро чемпиони ояндаи вазни 57 килограмми UFC мебинанд. тобови ҷангвари UFC Ҳамзат Чимаев ҷангвари машҳури бразилӣ Пауло Костаро ба қатл расондан мехоҳад. Пауло Коста оиди ман бисёр чизҳои нохуб гуфт. ман ӯро шикаст додан мехоҳам, ман ӯро куштан мехоҳам. ман бисёр корҳоро кардам то ин ки муҳорибаи мо баргузор гардад, аммо ӯ бо дигар ҷангвар ҷангидан мехоҳад, бо ҷангваре ки ман 3 ё 4 сол пеш бо ӯ ҷангида будам. пеш аз UFC ман ӯро шикаст дода будам. ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба Коста шикаст мехӯрад. Пауло ҷангвари сахт нест, ӯ ахлот аст. ӯ бисёр гап мезанад, аммо ягон ҷангвари хубро шикаст додагӣ нест. ягона ғалабаи маънодори ӯ дар муҳорибаи баробар зидди Йоэл Ромеро буд. дигар рақибони ӯро ҳеҷ кас намедонад. ҳеҷ кас намедонад ки Коста киҳоро шикаст додааст, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки аз аввал Пауло Коста ба Ҳамзат Чимаев визов дод ва Ҳамзат Чимаев ин визови ӯро қабул кард. овозаҳо буданд ки муҳорибаи онҳо метавонад ки моҳи октябр дар Абу-Даби баргузор гардад. аммо чанд рӯз пеш президенти UFC расман эълон кард ки рақиби навбатии Пауло Коста ҷангвари нави UFC Икрам Алескеров мешавад ва муҳорибаи онҳо рӯзи 30 июл дар турнири UFC 291 баргузор мегардад. ана оиди Ҳамзат Чимаев боша ягон хабари расмӣ нест. танҳо овозаҳо оиди муҳорибаи ӯ ва Камару Усман дар Абу-Даби. чемпиони UFC дар вазни 61 килограмм Алҷамин Стерлинг боварӣ дорад ки муҳориба бо довталаб Шон омели муҳорибаи осон нахоҳад шуд. ман бесаброна интизори онам ки ба октагон баромада ба ҳама нишон диҳам ки ҳатто чунин зарбазанҳои хатарнокро ба монанди Шон омели бо кӯмаки малакаҳои гӯштинии худ манъ карда мешавад. ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи осон нахоҳад шуд, аммо ман боварӣ дорам ки камарбанди худро бори чорум ҳимоя мекунам, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунем ки Алҷамин Стерлинг айни замон 9 ғалабаи пайдарҳам дорад ки дар вазни 61 килограмм ин рекорд аст. ҳамчунин ӯ камарбанди худро 3 маротиба ҳимоя кардааст ва ин ҳам рекорд дар вазни 61 килограмм аст. акнун Стерлинг муҳорибаи навбатии худро зидди зарбазани хатарнок Шон Омели рӯзи 20 август дар турнири UFC 292 мегузаронад ва агар ки ғолиб шавад, пас ният дорад ки ба вазни ним сабук барояд ва бо чемпиони ин вазн муҳориба гузаронад.
дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.